нақшаи қабули донишҷӯён ба мактабҳои олӣ ва миёнаи махсуси тоҷикистон дар соли 2023 ҳамагӣ 53% иҷро шудааст. ин оморро Сабзаалӣ Ҷаъфарзода, раиси маркази миллии тестӣ дар нишасти хабарии ин ниҳод эълон кард. нақшаи умумии қабули довталабон ва муассисаҳои таълимии таҳсилоти миёна ва олии касбӣ дар ҷумҳур соли ҷорӣ агар 110,940 ҷой бошад ва дар маҷмӯъ гирем агар дар ҳамаи зинаҳо аз 110,940 ҷои нақшавӣ 59,123 нафарро мо тақсим кардем ба муассисаҳои таълимии таҳсилоти миёна ва олии касбии ҷумҳурии Тоҷикистон ки ин 53,29% нақшаи қабулро ташкил медиҳад. соли гузашта бар асоси тақсимоти асосӣ наздики 55% довталабоне ки дар имтиҳонот ширкат карданд донишҷӯ шуда буданд. соли ҷорӣ бештар аз 12,000 довталабоне ки сабти ном шуда буданд ба имтиҳонот ҳозир нашуданд. яъне ду омили асосӣ аст ки ба кам шудани иҷроиши нақшаи қабул таъсири худро расонданд. кам будани теъдоди қатъкунандагон ва зиёд шудани нақшаи қабул дар муассисаҳои таълимии таҳсилоти миёна ва олии касбӣ. масъалаи кам шудани таваҷҷӯҳи ҷавонон ба таҳсил дар донишгоҳҳои кишвар ё коҳиши довталабони донишгоҳҳоро корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ ва бархе аз коршиносон ба қонуни нави хидмати ҳарбӣ рабт медиҳанд. бар асоси тағйирот дар ин қонун донишҷӯёне ки дар кафедраи ҳарбӣ таҳсил карда бошанд ҳам аз ин ба баъд 1 сол ба хидмат дар артиш ҷалб мешаванд. ҳамаи анҳамаи донишгоҳҳое ки ҳозир кафедраи ҳарбӣ надоранд нақшаашон 100% қариб. донишгоҳи тиббӣ 100, донишгоҳи миллӣ қариб 100, яъне ки ҳамаи муассисаҳое ки кафедраи ҳарбӣ доштанду ҳозир надоранд ҳамашон нақшаашон иҷро. барои ҳамин инҷо омилҳо дар дигар тараф аст. сабаб дар дигар ҳолат аст ки худи шумо инҷо боён доштед ки аз курсии донишҷӯӣ ҳамин ки хатм кардан ба хизмат ҷалб мекунанд, аспирантҳоро ҷалб мекунанд, магистрантҳоро ҷалб мекунанд. ана ин омилҳо бояд сабаб шаванд. сабаби он не ки ҳатман ба хизмат мекунанд. шикоятҳо дар бораи аз донишгоҳ ва зӯран ба хидмати ҳарбӣ бурдани хатмкунандаҳо аз мактабҳои олии кишвар борҳо садо додааст. дар пайи қабули қонуни нави хидмат дар артиш дар умум 3 соли ахир нақшаи қабули донишҷӯён ба муассисаҳои таълимӣ иҷро намешавад. намояндагони баъзе аз созмонҳои иҷтимоӣ борҳо таъкид намуданд ки барои пешгирӣ аз ин раванд бояд қонуни хидмати ҳарбӣ бознигарӣ шавад.